дар вилояти Суғ амалиёти скутер баргузор гардид. Даже дар мигратсиони госи хат кашидам. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. Дар як мавзӯи нав суҳбат мекунем. ҳатман видеоро бо диққат тамошо кунед. Агар ягон нафари шумо аз ман онлайн консултатсия гирифтан бихоҳед, ман номерои WhatsApp дар рӯи экран мемонам. ҳамунҷа да саволотона метавонед бинависонед, суҳбат мекунем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон моликони скутерҳоро ба гирифтани рақами давлатӣ ӯҳдадор карданд. соҳибони скутерҳо бояд воситаи нақлиёти худро ба қайд гузошта рақами давлатӣ гиранд. дар ин бора бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе хабар доданд. дар ин робита ба тартиби ба қайдгирии давлатии воситаҳои нақлиёти механикӣ ва якдакҳо иловаҳои дахлдор ворид карда мешавад. дар бозрасии давлатии автомобилӣ зикр карда шудааст, ки сабаби чунин тасмимгирӣ на танҳо дар ҳодисаҳои садамавии нақлиёт бо айби ронандагони скутерҳо, ки қоидаи ҳаракат дар роҳ риоя намекунанд, дар ҳолати аз 40 км/соат зиёд будани суръат ва 50 мукаабро ташкил додани ҳаҷми муҳаррик скутерҳо бояд ба қайд гирифта шаванд. ёдрас мешавем, ки тирамоҳи соли ҷорӣ дар вилояти Суғ амалиёти скутер баргузор гардид, ки сабаби он зиёд шудани садамаҳои нақлиёт бо оқибатҳои вазнин бо иштироки скутерҳо ва мотоциклҳо буд. аз ин сабаб рейд ва амалиётҳои скутерҳо ба роҳ монда шудагист. яъне ҳар як скутере ки дар як соат мисол 40 км тай мекунад, аллакай бояд ки дар қайди давлатӣ монда шавад ва рақами давлатӣ гирифта шавад. дар бозрасии давлатии автомобилӣ бо моддаи 310 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон риоя накардани қоидаҳои истифодаи воситаи нақлиёт аз тарафи ронандагон ишора мекунанд. яъне ки мутобиқи моддаи 310 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, вақте ки шумо мегӯед мо скутер ман номер намегирам ё ки ба қайди давлатӣ намемонам, ҷаримаи маъмурӣ таъин карда мешавад. яъне ҷаримааш аз чӣ қадар мебошад? аз 1 то 2 нишондиҳанда. ин на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар ҳамсоя кишвари мо ҷумҳурии Узбекистон низ роҳандозӣ шудагист, ки шурӯъ карда аз 1 январи соли 2025 аллакай ин қувваи қонунии худша пайдо мекунад ва дар ҷумҳурии Узбекистон ҳам амалиёти скутерҳо ташкил карда мешавад ва пешниҳод карданд, ки скутерҳо ва мопедҳо бидуни ба қайдгирӣ дар роҳҳои умумӣ манъ карда шаванд. ин бигӯем яке аз тасмимҳои хуб мебошад, ки имрӯзҳо мо шумо бисёр ба назармон мерасад баъзе аз мушкилотҳое ки дар роҳрӯ ба назар мерасанд. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, акнун комментарияҳоро мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон бирен, документҳои худтон тамом шудагирам бошанд, агар ҳамин одамое ки ман тавсиятон метавонам рақамашонда занг бизанем, кори шуморо буд мекунанд ва ба хости худо граница мегзаронандтон бо Россия медурӯем. як нафар нависонда: ассалому алайкум ака, боши саломат, як бор номи мара нахондида. зиндаву сарбаланд боши бародари азиз. як ҷаҳон ташаккур барои тамошо кардантон. як нафари дигар нависондае ки: ассалому алайкум акаи Шорбон, ман 17 октябр 27 даромадам. моҳи март хона бурам хизмат мебаранд ё ин ки не? нафарҳое ки 27 сола шудагиен аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. жорас нависондае: салом, ман паспорта алиш кардам, омадам. ҷамол будам, ҷамол навистай дар паспорти нав. ба мошин омадам, патент кардам, ягон чӣ нагуфтанд. даже дар мигратсиони госи хат кашидам, патент споридам, қабул кардам. ин чиза якум бора фаҳмидастем, ки дар мигратсиони карта госчӣ бикунӣ ва патент бутан. мақсади гапти дар инҷа ягон савол нанависондай, ба фикрам ҳолати будагита нависондай. шарифзода нависондай: салом акаи Шорбон, ман патент дорам, трудовой дорам ва пули патент ма споридам. ва Тоҷикистон омадам, 2 моҳи дигараш патент ма наспоридам. 11 декабр да 3 моҳ мешаванд. ман метавонам ба Москва биравам, патент кунам. бале, айсари нав ки рафтен, мисол боз метавонем ҳуҷҷат биспорем барои гирифтани патенти худтон. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, ҳозирам бояд сертификат бигирӣ ё ин ки не? бале, сертификат барои донистани забони русӣ гирифтан ҳатмияд мабударо пеш аз гирифтани патент. Зарипова нависондай:
акама метро дар штраф дорум. Метонам рафта. Бале метонин омада. Аз Россия берун баромадана дар назар дошта бошен, лекин ҳамин штрафотонам бисупорен, пардохт кунен, ин ба фоидаи худтон мебошад. Ба хотире ки штраф наспоридан ягон вақт причина ишида метавонад ки мисол шумо запрет бишавед ё обратно даромадатон намонад. Ҳамин хеле ишиданаш мумкин аст. Мирзо нависонда: ассалому алайкум ака. Дар аэропорт телефона проверка мекарда бошам. Дар сарҳадҳо ва дар фурудгоҳҳо ҳамин тафтиши иловагӣ гуфта ҳамира дар назар дорем ки мисол бисёри вақтҳо баъзе нафарора телефоношона тафтиш мекунанд. Айдил Тиҷей нависонда: ассалому алайкум. Видварения кушода мешавад? Видварения кушода намешавад, агар бо пул дар назар дошта бошем. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум. Трудовой дошта бошӣ. Худшон боз продлит патент мекунанд ё ин ки ягон ҳуҷҷат аз ҷои кор лозим аст? Не, худшон намекунанд. Вақте ки трудовой договор дорем, як моҳ пеш аз муҳлати патент будшидан шумо метавонед рафта худтон муроҷиат кунед барои продлит кардани патенти худтон, бегузаштани граница. Бародарони азиз, ягон савол бошад дар комментария бинависонед. Худованд хоста бошад бо дар видеои оянда бисёртар саволҳоро хонда ҷавоб мегардонем. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.